ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТЖ. Дӯстон азиз, рӯза наварда боз якчанд мошинҳои нав ҳастанд ки пешниҳодтон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чӣ мол маҳсулоти фурӯшӣ бошад, дар WhatsApp метавонед муроҷиат кунед, реклама карда фурӯшта мегузарем. Рӯза наварда ҳастанд мерседесҳои се-класс ҳастанд 2 дона. Баъдан Toyota Camry фурӯшӣ ҳастанд, Astra-G Hatchback, Astra-G Caravan фурӯшӣ ҳастанд, Sedan-ҳои фурӯшӣ ҳастанд, Vectra B2T ҳастанд. боз якчанд маркаи хэтчбекҳои арзон ҳастанд ки пешниҳодтон мекунем бо нархҳои арзон. ба хотири пешрафти канали Саудо ТЖ дар видео лайк бонед, дар канал подписатсия кунед. Opel Astra-аш ҳам дорем, Daewoo Nexi ҳам дорем, ваз 2107 7000 сомона дорем бачаи азиз, ва дигар маркаи мошинҳо пешниҳодтон мешавад. лайкро гузорен, ба хотири реклама муроҷиат кунед. Чизе боша реклама карда фурӯшта мегузарем. Навора шурӯъ мекунем бачаи азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиону, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон, мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ равонкардагӣ. Opel Astra F ҳастанд ки дар кузуфи хэтчбек. нафарое ки хэтчбеки арзон состоянии чотка нахаду хоҳиш кардем, ина маромад қабул кунед. мошинча қарордор дар шаҳри Душанбе, солаш бошад 1992, 20000 сум бо оида дорад. фақат беҳуда нороҳат накунед. одамои серьёзни аз думи канали мо ба дили пир муроҷиат бикунед. мошинча нахаду мегардад бачази. газ, бензин, объёмиш 1.6, коробка механика, мотор камтарак неки кор дорад, камтар бисёни алиш намешавад, утилизатсия дорад, ҳуҷҷати солона дорад, краска тоза, ходовои соз, қисми дохили мошин тозаак, амиқа ки моторш камтар кор доштааст. бо худохоҳад муомилатон мекунад. одамое ки хэтчбеки арзон состоянии соз, ина рақамҳои WhatsApp ахираш 2820 аз думи канали Саудо ТЖ муроҷиат карда метавонед бачаи азиз. лайкро гузоред, дар канал подписатсия кунед, кадом маркаи мошин дар кор комментария кунед. худо хоҳад наворатон ка пешниҳодтон мекунем. дӯстон, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi фурӯшӣ ҳастанд ки солаш 1995 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. меган 18000 мегем, муомила мекунем. газ плюс бензин, объёмиш 1.6, коробка механика, краска сафед, ҳолати нахаду, объёмиш 1.6, коробка механика. рақамҳои WhatsApp ахираш 0079 аз думи канали мо занг занед. мега мошин 100%, аз ҷумла мотор 100, коробка 100, печка 100, радиатор 100, вентилятор, колонкиё, гаранти хати, хулоса ҳамаш наван, нав кадагем, краска 80-90%, утилизатсия дорад, документ 3-4 моҳа ҳастай. сум дар кораи одамое ки бекорхуҷо ғам натен, харидори серьёзни, ина маромад Nexi 1995 сол 18000 сум бо муомилаи соз дорад. занг занед, маслиҳат карда бигиренеш. мо навор мекунем, шумо роӣ мекунед. чизе ки роӣ мекунед, адресора пурра роӣ кунед. худо хоҳад рекламаи фасон карда, хушрӯъ карда пешниҳоди харидорро бикунед бачаи азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra фурӯшӣ ҳастанд ки солаш 1997, хэтчбеки 97 сол, краскаш и краску дӯстон ҳами ходовоянда. Душанбеда 33000 мегам, муомилаи соз дорад, объёмиш 1.6 механика, газ плюс бензин, ҳардуш кор мекунад, краска тоза, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. боз ҳаводор мешавад. ҳозираша 33 мегем, арзонаш мекунем. одамои харидоротон дар WhatsApp ахир 6170 занг занед. бигем мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. иншоалло бо ягон чи муомилаи сосон мекунам. серьёзнотон
наворро тамошо кунед, харидори конкретнотон оиди ҳар як мошин соҳиби мулкода занг занед маслиҳатка бигиред. кадом маркаи мошин, хона, замин, квартира чиз дар кор дар комментар нависед. худо хоҳад навор ка пешниҳодтон мекунем. навори пагоҳина худо хоҳад боз навори квартираҳои душанбе мешавад ки пешниҳодтон мекунем бачаи азиз. оиди ин мошин 33000 сомонӣ. дӯстони азиз мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. одамое ки асрааш хоҳиш карден, асрааш каравани састани соз зурша ина маълумот қабул кунед. 2009 сол соли барори шаҳри бохтар қурғонтепада қарор дорад. ак краска ҳамин ҳолат хоб дискои фасон, ҳолати нахаду, кузов универсал, фақат бензини холӣ объёми 6.6 коробкаш механика. рақами WhatsApp ахириш 0010 занг занем маслиҳатка мегирем. астрааши каравани состоянии соз 60000 сум боз савдо мешавад. савдо дар болои капот мошин дар шаҳри бохтар қурғонтепада қарор дорад. хулоса мошинча нахадуай нашод масъалаи далши маълумотша занг зада бигирен. адресҳои мошинотона пурра нависен. оё чӣ қадар документ дорад, сусиёш хеле ай арзон меша намешавад, кам будош чи, ҳамаша нависен. мо пешниҳоди харидоро бикунем бачаи азиз. дӯстони азиз мегзарем ба панҷумин Vectra Bay фурӯшӣ. дути фурӯшӣ ҳастае ки дар душанбе 33500 сум арзишаш. ин ҳами дути Vectra Bay солиш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинчаи душанбе, бензини газ, объёмиш 1.6 коробкаш механика. телефон ахириш 2838 занг зад шахшаҳка бигириниш. мошинча дар ҳолати хуб ай. хадавои соз, аккумулятор нав, 4 баллон 80%. масъала намехӯрад, ҳуҷҷату 7 моҳи дига утилизатсия дорад. харидор бошӣ, устод қатъи биё проверка ки бо савдо мекунем. беҳуда занг назанен. срочна серьёзнотон 33500 сум мегем бо муомилаи соз карда мешавад. дути Vectra Bay солҳои 1996 бачаи азиз. ҳамин дутиҳо дӯстон азиз мягки мегарданд, хеле камтар мошинаи вазминанд. қайоқат чихарупастиёра фикр мекунем ки раи роста ратисай. хайхтон далши занг зад чахчаҳка бигиренаш. дӯстони азиз мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G фурӯшӣ ҳастае ки солаш 1998. Astra G хечибеки 98 выпуск. хуб краска тоза, қисми дохили мошин хай тоза ҳакай 46000 арзиш дорад душанбеда. бензин плюс газай объёмиш 1.6 коробка механика. рақами WhatsApp ахириш 0100 занг занед. мошинча дар ҳолати беҳтарин кам гаштагиай тозаай. пробегиш 200,000 км. мотор звер, коробка 100%, 4 баллони пачка, утилизатсия дора, ҳуҷҷатот охири марта, тонировкаш охири декабр, газ бензин кор мекуна. моториш простой, срочна фурӯхта мешавад бо нархи 46000 сум. одамои серьёзи мошинагар худо хоҳад бо ячнимчи муомилатон мекунад бачаи азиз. ина Astra G хечибек харои серьёзнитон 98 выпуск душанбеда бо занг занед далши маълумотша хитон бигирем бачаи азиз. дӯстони азиз мегзарем ба ҳафтумин Мерседеси фурӯшӣ. Мерседес С-класси фурӯшӣ ҳастае ки солиш 98. ҳамин любители Мерседес гарени бисёрай. дута Мерседес мондем ки ҳамин ай Мерседесҳо сер кунем бачаи азиз. 98 сол ноҳия Ҷалолиддин Балхи Румида қарор дорад. 53000 сомон нархаш. бензин газ, объёмиш 2 коробка механика. WhatsApp рӯи экрани шумо. мотор 100, коробка 100, хадавои 100, баллоно 80%, ҳуҷҷат 2 моҳи дига утилизатсия ҳастае. аккумулятор пачка, мошин состоянии зури бадай, мотор 2 тозаи алиш намешавад. савдо фақат дар болои капот. мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ 98 выпуск 53000 сомонӣ савдои соз дорад. Mercedes Benz С-класси фурӯшӣ состоянии чотка. дӯстони азиз, ина маълумот қабулш кунед аз номи канали мо Савдо ТЖ. ба дили пур метонен муроҷиат бикунед бачо. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунед. чизе ки дорен ройкунед реклама карда фурӯшта мегзорем бачо азиз. дӯстони азиз мегзарем ба ҳаштумин Мерседеси фурӯшӣ навбатӣ. боз Мерседеси С-класси бензи фурӯшӣ ҳастае ки 1994 сол соли барориш. Мерседес дар шаҳри хуҷанди босонӣ қарор дорад. 36000 арзиш дорад. 36000 сум нархиш. бензини газ, объёмиш 2 коробкаш автоматика. ина маълумот қабулш кунед. Мерседес С-класси 94 автоматика.
рақамашро экрани шумо. Mercedes C-каи S100 Elegance, коробка автомат, мотор 2, газ евро 4 плюс бензин, кондиционер дорад, люк дорад, 4 электро пакет, аккумулятор нав, техосмотр ва утилизация дорад, кузов нозада, берун мошин малярни кор дорад камтар, срочно пул дакора, пеши мошин бо каму тун савдо мешавад азиз. Савдо дар болои капот мошин камтар краска талаб аст азиз. Корбон малияни хулоса азучот биродарагӣ тайёр ака номери транзит. Нарх 36000 сум муомилаи соз карда мешавад. Зангзад чахчах карда бигирен ҳозир рафта. Достони азиз мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. Лада ВАЗ 2107 7000 сомона. 2107 пашти бепулш кадан. Мошин дар шаҳри Ҳисор, солаш 2004 сол, шаҳри Ҳисор да 7000 сум. Бензини газ объемаш 1.6, коробкаш механика. Рақамҳои дасти ахираш рӯи экрани шумо. Газ бензин мошинча на хадувай, ҳуҷҷат утил надора, срочно сум дар кора муомила дора. Мега ки мошин на хаду мегардад азиз. Мегиренда ҳуҷҷат мекунен, утилизасияш мекунен. Хай бо дидасен ки ҷош чӣ хел кор дора, кам беш короша мекунен, ай пишти зиндагӣ. Солош ҳам қад солои ҳамун 97 98 сай. Хай навтарака чем 2000 поин 2004 сол аст азиз. Хулоса домои ки 2107 состоянии кам беш хели 80% дар кортона. ина зангзад чахчахка бигиренеш. 7000 сум боз савдои соз дорад азиз. достони азиз мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra-и фурӯшӣ астае ки солаш бошад 1995 сол. Мошин дар ноҳияи Восе 35000 арзиш дорад. Газ бензин объемаш 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ. WhatsApp ахираш 48 зангзад чахчах кунед. мошинча меган нахаду мегарда, ягон камбуд надора, краска тозаҳак, бесарапина, газ бензин кор мекунад. 4 дар сентр замок, пулт ҳастай, музика, самофироз чотка. Баъда боз муомила дора. одамои сериёзи 35000 меган бо савдои соз карда мешавад. хетчбеки солои 95 35 та меган муомила мекунад. ина марамат мошинчара зангзад чахчах карда бигиренеш. мо навор мекунем, шумо роӣ мекунед. навори пагоҳина худо хоҳад навори квартираҳои душанбе, хонаҳои душанбе шуд тамошо кунед. пашти як рӯз мошину, як рӯз хонаҳоро дар ин канали Савдо ТЖ реклама карда фурӯшта мегзарем бача азиз. достони азиз мегзарем ба 11-ҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra астае ки краскаи сирх азиз. мошина солаш 93, хетчбеки 97 випус дар ноҳияи Данғара қарор дорад. мега 25000 мега муомила мекунем. бензин газ объемаш 1.6, коробкаш механика, краскаи сурх, ҳолати нахаду, мотораш 1.6, вагони кадаги мега, хадавои соз, 4 баллони соз мегири, ҳайш мекунӣ. Тамом. ҳуҷҷати солуна ҳастаи варианти алишиам ҳаст азиз. сериёзи харидоротон ина марва рақамҳои дасти ахираш 88 72 зангзад чахчахка бигирен. ирӯза наводсон азиз бо 11 дона мошин ҷамъбаси далши бо видео дарозе баша азиз. чизе ки ёфтем рӯӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаш ҳаракат карда навор кардем. баъдан барои қабули реклама шумо хона, замин, мошин, квартира чизе додем, дар WhatsApp рӯи реклама карда фурӯша мегзарем азиз. дар охир мо дарвозаҳоро навор кардем. аз нарх наво бохабар мешен. хушрӯ тамошо кунен. беҳад дарвозаҳои арзон